ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, қуръони бепул барои шумо. барои қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо қуръон ҳадия мекунанд. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. худи ҳозир ба номерҳои даруэкранбуда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби қуръон мешавед. тобови ҷангвари вазни 57 килограмми Ислам Азам Ғафуров оиди қатъ шудани муҳорибааш фикрҳои худро баён кард. ба ҳама онҳое ки мухлис ва интизори ин муҳориба буданд, аз сабаби осеб гирифтан, мо бо ҳамроҳии даста мутаассифона қарор баровардем ки аз муҳориба даст кашем. ман ин муҳорибаро дер боз интизор будум, лекин мутаассифона осеб гирифтум. аммо ман хеле шодам ки лига ба ҷои ман ҷангвари арзанда дар симои ҳамдаста ва ҳамватани ман ёфтанд. мухлисон ва ҳамватанони қадрдони ман, шумо доимо бо дастаи мо будед ва мемонед, ҳам дар рӯзҳои хуб ва ҳам дар лаҳзаҳои душвор. мо ҳамеша чизро ҳис мекунем ва дар навбати худ дар майдони ҷангӣ аз тамоми қувва меҷангем, то ин ки ғолиб шуда шуморо шод гардонем. мо ҳамаамон майдони пур аз мухлисонро ёд кардем ва боварӣ дорем ки ин дафъа низ шумо майдонро пур мекунед. қувва ва эҳсосотҳои майдон ба мо кӯмак мекунад. дар ин муҳорибаи махсус умед дорем ки шумо дастгирии махсус ва оташин нишон медиҳед, навиштааст Ғафуров. ва дӯстон, бояд гуфт ки ба ҷои Азам Ғафуров ба муҳориба зидди Қурбан Гаҷиев ҳамдастаи Азам Анис Ёқубов мебарояд ва худи ӯ оиди ин муҳориба чунин суханҳо навишт. бачаҳо, вақте пешниҳоде мешавад ки дар як шом зиндагии туро тағйир дода метавонад ва чунин пешниҳодро қабул накардан беақлӣ аст. ман қадам ба қадам барои ин камарбанд мерафтум ва ҳозир ба ман имконият пайдо шуд ки бурди калон ба даст биёрам. камарбанди чемпионии ташкилоти СА, камарбанди гран-при СА ва илова бар ин 1 километр пул. рақиб аз рӯи стил ба рақибе ки ман барои ӯ омода шуда истода будам монанд аст. танҳо 2 раунди дигар илова шудааст. аммо бигзор ки Гаҷиев ба ин 2 раунд умед накунад. ман ният надорам ки муҳориба ин қадар давом диҳад, навиштааст Анис. ва дӯстон, бояд гуфт ки Қурбан Гаҷиев гӯштингир аст ва гӯштини хуб дорад, ҳамчунин таҷрибаи калон дорад. ана Анис Ёқубов бошад ҷангвари ҳаматарафа аст, ҳам гӯштин ва ҳам стойкаи хуб дорад ва ӯ хеле ҷангвари ҷавон аст, лекин аз рақиб дида таҷриба камтар дорад. муҳорибаи онҳо муҳорибаи хеле шавқовар хоҳад шуд ва Анис дар ин муҳориба имконияти хеле хуб барои ғолиб шудан дорад. барои ҳамин бесаброна ин муҳорибаро интизор хоҳем шуд. тобови ҷангвари вазни сабук UFC Арман Царукян гуфт ки муҳорибаи навбатии худро зидди чемпион Ислам Махачев мегузаронад. моҳи август ман навор оиди зидди зӯроварӣ сабт мекунам ва агар ки ман ин наворро сабт кунам, пас рӯзи 13 октябр муҳлати дисквалификатсияи ман ба анҷом мерасад. фикр мекунам ки охирҳои октябр ё ин ки аввалҳои ноябр муҳорибаи мо баргузор мегардад. мо аллакай бо намояндагони UFC маслиҳат кардем ки ман барои унвон меҷангам. ба ман ҳамин гуна суханҳо гуфтанд. агар ки Ислам ба вазни нимёна баромадан хоҳад, пас ягон проблема нест, барои ман фарқ надорад. ба ман камарбанди муваққатӣ диҳед ё ин ки бигзор Ислам камарбанди вазни сабукро озод кунад, амма зидди дигар ҷангвар барои камарбанд ҷангум. барои ман шарт нест ки маҳз зидди Ислам Махачев ҷангум. ман танҳо чемпион шудан мехоҳам, тамом, гуфтааст Царукян. хотиррасон мекунам ки то ҳол маълум нест ки Махачев муҳорибаи навбатии худро кай ва зидди кӣ мегузаронад, лекин аз рӯи баъзе овозаҳо ҳамаи кор баъди муҳорибаи Леон Эдвардс ва Билол Муҳаммад маълум хоҳад шуд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонобуду сарбаланд бошед.